дигар саволе ки додан гуфтанд мард мӯи баданашро ба воситаи дору дур кунад ҷоизай. хоб мисол гуфтааст дар пушту болои шикаму, яъне агар одамое ҳаст ки мисол болои шикамҳошон пашм дорад, пуштҳошон дорад, бисёри вақт озоршон метаҳад, зиёди бад мешавад. агар бо дору ҳам мешавад ё ба наи мошинкое ки мӯи сартона мегирен, бо ҳамеам ки бигиренаш ҳичи боке надорад, дурустай, ягон гуноҳе надорад. устоди азиз, дар муҳоҷират бисёри мардҳои мусалмон бо занҳои рус зино мекунанд, боз намоз мехонанд. магар ин масхараи дар дин нест? бародарои азиз, мо дар ин бораҳо суҳбатҳои хеле зиёд кардагӣ. ман дар ҳар як сафарҳое ки бо ҳамун русия мекардум, ман доим ба бародарои ҳамин мусалмони тоҷики худмон таъкид мекардам ки шуморо мақсад дар ин давлат ҳамеша обрӯтон, қадру қиматтон, эътибортон айрӯи ҳамине ки шумо мақсад ба духтарои инҳо, ба занҳои инҳо ҳеҷ вақт дастдарозӣ намекунед. ва ҳатто онҳо агар шуморо пешниҳоди ба ҳамин кори зино ҳам ки кунад, шумо радшон мекунед. шумо пулошона ки хиёнат намекунед, шумо гапи дурӯғ ки намегӯед, шумо ки мисол рӯзи дароз арақнӯшӣ намекунед. барои ин мардум бисёр хуш омадагием, бисёр писанд омадагием. барои онҳо анами хел нафарҳо дар кор ки бо ӯ ҳамкорӣ кунанд. барои ҳамин шумо донед ки дар унҷа шуморо ҳамин чиз мақсад иззат бахшидаю ё мардум дар шумо эътимод кардед. вақте ки шумо даст ба корҳои зино мезанед, ман наздики як навора тамошо кардам ки дар ҳамун кадом зани пиронсолера як нафаре аз тоҷик мақсад дастарозӣ кард, як маҳаллара бин ҳамаша аз ҳамунҷа пеш кардану ҷанҷолу мақсад чӣ қадар мушкилоту проблемои зиёд. ин ҳамаш ҳамун шумии бади зиноай. барои ҳамин корҳоро накунед, додарои азиз. шумо дар сафар ҳастед, дар сафар то чанде агар шумо парҳезкорӣ кунед, эҳтиёт кунед, агар худованд дар онҷа ҷонтонам бигирад, шумо бо дараҷаи шаҳодат мебаред. айбай ки як одама дар рӯи зино мақсад ё дар рӯи шаробнӯшӣ вақте ки мисол мебарад ё кушта мешавад, ин бисёр айби калонай, ҳам барои дунёт, ҳам барои охиратат. бобоҷон аз 70250 сомонӣ чӣ миқдор закот метиҳед? шумо закота аз ҳамада ҳамон $1000 $25 ҷудо кунед. ҳамин 70000-а ку бинед чанд доллар мешавад. аз сари $1000 $25 ҷудо кунед, тамом, дигар кори осонша меяд. дар ақиқаи бача мегӯяд 2 буз букушум агар иҷозатай ба ҷои 2 гӯсфанд иҷозатай. хо гӯсфанд мекушӣ, хо буз мекушӣ, иҷозатай. хоб устод, мо дар ғарибӣ ҳастем. намози бомдод ва пешинро дар хона мехонем. дар вақти намози аср дар кор ҳастем. либосҳомон бенамоз ҳаст. имкон иваз карданшан надорем. чӣ кор кунем? метавонем ки бо ҳамон либос намози асрмона хонем. аввалан бародарони азиз, ҳаракат кунем ки шумо ягон либосакҳои намозӣ ҳамроҳтон баред, дар ҳамонҷа монем. як либоса иваз кардан ӯ кори душворе нест. либосота як тараф бимон, либоси намозит қати намозта бихон, бо мақсад дар ҳамон сеткаакет бигӣ бурдан дар корша бубар, бурдан дар кор ҳамонҷа бимон беста, ҳар рӯз бо ҳамон намозота бихон. лекин агар ин имкон нашиду ҳолате бошад ки ҳеҷ мақсад ин хел намешавад, бо ҳамон либоси бенамозат ҳам намоза бихон, намоза тарк накун, намоза дуруст мешавад. қуръонро бетаҳорат аз телефон бихонем, иҷозатай.
یعنی اگر فقط قرآن است که ما را الله من کرده است که به طهارت قرآن را نقبیم یا به طهارت قرآن در دست ما خوانده نمیتونیم. لیکن به طهارت اگر از یاد من بگم درسته، یا در جاگه خوابم اگر پاهم دراز کردگی قرآن خوانم درسته، اجازت اینهاش به طهارت هم باشم. فقط قپیدن قرآن و در حالت از بالای قرآن مقصد به طهارت اجازت نیست. از تلفن اجازت، این تلفن قرآن نیست. خب آیا با فرزند اسم اویس ماندن درسته؟ درسته. بابای حاجی در حق پسر 8 ساله هم دعا کنه که در هندوستان جراحی قلب میشود. خداوند این دادر ما را شفای کامل و شفای عاجل، جمعی بیماری های ما را علای مهربان شفای کامل نصیب کنی. آمین یا رب العالمین. خب استاد میگویم بعد از توی شه عروس تنها نمانی. آیا همین درسته؟ درسته. یعنی شه عروس مقصد که نه آمده است، یگان دلیل و حجت من ندارم که شما را بگم انا خلاص تنها نباشین. اصلا تنهایی خوب نیست. تنهایی اصلا خوب نیست. خوب برای شه یا عروس، خوب برای غیر اینها. لیکن بیشتری وقت بینین همین جین ها، همین شه ها و عروس ها را مقصد آزار میتن، دقت میتن. وقتی که اونها ببینین همون بگیم انا ذکرهایی که باید لازم باشه استفاده برین شما نمیکنین. خلاص پیش ای خوابتون آیت الکرسی را نمیخونین، پای به طهارت خواب نمیکنین. برای همین چیزها را رعایت کنین، انشاءالله خوب میشه.